Салом алейкум бародаро. Ҳама каса созен хубен саломатиё хуба. Хеле шед видеоам набровардем бародаро. Як масъала да омадем қатъияда шогирд яда бародар кате ки мақсад дар бораи ҳами чӣ хел халқи муҳоҷири мо мера Москва кида да мешава меғалта чӣ хел фребшон мекунанд кадом роҳҳо кати ҳами мошеннико бародарои моро фреб мекунанд пули билет гуфта ҳар хел роҳҳо ҳаста ки мақсад метавонанд ҳамиёро фреб када шумошона бикананд бигиранд. Агар шумо розӣ бошен ҳамин видео агар 10,000 лайк бигира поделиться кунен роҳӣ кунен мо дар бораи ҳамин кидачико кинош мекунем. Мақсад ҳамчун як кино ки чӣ хел мақсад ҳамин роҳ нағалти дар кидат нашавӣ видео кунем. Агар шумо розӣ бошен бародарҷоно ақаллан 10,000 просмотр бигира боварӣ комил дорам ки мегираю. Ки хай бибинен дастгирӣ кунен. Дастгирии шумо ҳам дар мо хеле дар корай. Ина бихоҳен мо видео мекунем ки мисол бародари мо мера Москва чӣ хел ғарибиш уже чӣ хел азобиш сар мешава рӯзи рафтагиш ҳай регистратсияш сар мекунем. Мақсад ҳастанд одамое ки дурустан регистратсияҳои дуруст мекунанд. Мақсад 5,000 ё ки 4,000 ё ки 3,000 нархи регистратсия худаш ман мегӯм шумо да ки 20 сума ягон сум наметии бояд регистратсия да то што мардак ба калам мегира чӣ мекунад мақсад ӯ айзавист айму соҳиби хона мекунад. мисол метавона мега 1000 рубл дате ман мекунам документ метавона мега 5,000 рубл те ман мекунам мисол документ. вақте ки документи шуморо мекунад 3 моҳ шумо дар хона зарегистрирован мешавед. 3 моҳ ӯ мардак коммуналка месупора мисол зиёти мисол пули учёчкаш пули коммунални услугаш мешава. ба ҳамин хотир ҳамиёра сумакӣ кардаган. ана ки ман чӣ гуфтанем бародарҷоно шумо боз ҳам розӣ бошен агар нашуд ҳамин тема ман гап занам мисол кино бихоҳен кинош мекунем барои кидат шудан чӣ хел кидат меғалтанд мардум чӣ хел фреб мекунанд сона нашуд ҳамин мошенникоям мисол видео мекунем мебурорем кадомеда ки дар кора кадомеда ки кидат кардаган дар Москва видеои ура метавонем бубурорем. видео плакӣ мешава бародарҷоно видео бепул намешава. ҳар як видеое ки мошенникоро мо мебурорем ӯ плакӣ мешава. кадомеда ки мақсад факт дора дарел дора мисол метавона ҳамин скриншот роҳӣ кунад мисол ягон кас пул гирифтаган через онлайн мисол мо туда права мекунем мо туда паспорти российский мекунем ҳамин роҳҳо кати пул гирифтаган онлайн кати шидаи боша ҳатман доказательства боша мақсад ватсап да перепискаҳо боша мисол ё ки ягон факт дарел дошта бошем бародаро метавонем видеоша бурорем. боқӣ сарбаланд хонаобод бошен панотон ба худо подписаться лайка фаромӯш накунед.